онҳое ки ба барномаи субҳи тоҷикистон пайвастанд, субҳашонро ба хайр мегӯем. мо дар асре зиндагӣ дорем ки асри илму технология ном дорад ва ҳамеша аз зуҳурот, падидаҳо ва воқеаҳое ки дар ҷаҳони муосир рух медиҳанд, мо тариқи технологияи коммуникатсионӣ, иттилоотӣ бохабар мешавем. ин нишон медиҳад ки ҳамарӯза нақши расонаҳои хабарӣ, нақши иттилоот дар ҳаёти мо амиқтар мегардад, бештар мешавад ва мо хоҳу-нохоҳ аз ин равандҳо ки таҳоҷҷуми иттилоотӣ дар канор дорад, таъсирпазир ҳастем. дар ин хусус ҳоло суҳбате дорем бо Сино Исмоилов, мутахассис аз раёсати таҳлил ва ояндабинии сиёсати хориҷии Маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. яке аз падидаҳои номатлуб, зуҳуроти номатлуб ки дар ҷаҳони муосир мутаассифона ҳаст ва тавассути расонаҳо бештар интишор мешавад, тарғиб мешавад фаъолияти чунин гурӯҳҳои худкома, ин фаъолияти террористии баъзе гурӯҳҳо, фаъолияти ифротгароӣ, тунгароии баъзе гурӯҳҳое ҳаст ки онҳо ҳаракати онҳо ба оромии ҷомеаҳои алоҳида, озодиву истиқлоли миллату халқиятҳои ҷудогона таъсир мерасонад, хатар дорад, таҳдид мекунад. ва ҳукумати мамлакат дар шахси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин гурӯҳҳо пайваста муборизаҳои беамон ва оштинопазир мебарад. ҳамчун мутахассиси ҷавон дар ин хусус чӣ назар доред? мавҷудият ва фаъолияти гурӯҳҳо ва ҳаракатҳои террористии ифротӣ дар арсаи байналмилалӣ як падидаи бисёр мудҳиш ва таҳдиди ҷиддии амнияти ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз аз муборизаи якҷоягии давлатҳо бо истифода аз таҷрибаи ҳамдигар ва механизм пешрафта дар заминаҳои низомӣ ва табодули иттилоот ва эҷоди фазои ҳамкорӣ миёни аъзоҳо ва воҳидҳои ҷаҳонӣ зарур аст. чун қайд карда гузаштем, терроризм дар замони муосир яке аз хатарҳои бузург барои ҷомеаи ҷаҳонӣ ба шумор меравад ва Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ҷомеаи ҷаҳонӣ наметавонад аз ин равандҳо дар канор бимонад. таҳдид ба амнияти ҷаҳонӣ кишвари моро низ водор менамояд ки ба эътилофи мубориза бар зидди терроризму экстремизм ҳамроҳ шуда бо худи ин падида ва бо воситаҳои дастгирии он мубориза баранд. яъне нуқтаи дигареро қайд кардан ба маврид аст ки терроризм ё ин ки амалҳои террористӣ ин худ хоси давлатҳои муайян набуда, дар ҳама манотиқ сар заданашон аз имкон дур нест ва вобаста ба вазъи кунунии сайёра ва равандҳои ҳассосу пуртазоди ҷаҳони муосир, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ниҳодҳои дахлдор дастур доданд ки стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025-ро таҳия ва баррасии ҳукумат пешниҳод намоянд. агар жарфтар андешем ва дақиқтар назар андозем, мебинем ки ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат барои ҳалли масоили марбут на танҳо аз пешгирии ин амалҳои номатлуб аст, балки ба ин васила пешвои миллат аҳли сайёраро дар муқобили хатарҳои муосир ба муттаҳидию сарҷамъӣ даъват менамоянд. ҳама ин ташаббусҳо дар шахсияти пешвои миллат нишон медиҳад ки мо мардуми фарҳангсолорем ва ҳамеша иқдомҳои созандаву бунёдгарро рӯи кор меорем ва чунин иқдомҳоро аз ҷониби дигар миллатҳо самимӣ ва гарм истиқбол мегирем. ташаккури зиёд. акнун дар бораи масалан пешгом будани ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи муборизаи ошинопазир бо терроризм, экстремизм ҳарф задем ва ташаббусҳои пешвои миллатро низ дар ин ҷо зикр кардем. насли ҷавони мо махсусан бо кадом роҳҳо метавонад ки аз ин гурӯҳҳои ифротгаро осебпазир набошад? дар фазои печидаи ҷаҳони муосир рӯ овардан ба фарҳанги пурғановати ниёгон ва донистани таърихи худ бо сабаби сабақ гирифтан ё ин ки омӯхтан, пешвои миллат дар паёмашон яке аз рукунҳои муҳими пойдорию устувории давлату миллат таъкид карданд ва изҳор доштанд ки ҷаҳони муосир инсони худшиносу комилро тақозо менамояд. имрӯз боиси хушнудӣ аст ки ҷавонони мо атрофи мафҳумҳои худшиносӣ, худогоҳӣ ва ҳуввияти миллӣ озодона ибрози андеша менамоянд ки ин
далели ташаккулёбии мафкураи соҳибватанӣ ва хештаншиносии наслисозандаи кишварамон арзёбӣ мегардад. Паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ бешак барои мо ҷавонон як дастурамали хубест ки аз он истифода барем, роҳро интихоб намоем ва нуқтаҳои санҷидаву коромӯзи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи зиндагиамон қарор диҳем. хеле хушоянд аст ки имрӯз ҷавонони мо вобаста ба паём андешаҳои хоси худро доранд ва чунин андешаҳо дар раванди таҷдиди ҷомеа барои ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва дастовардҳои давронии соҳиб истиқлолӣ ин коршояманд. яке аз нуктаҳои муҳиме ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ироа гардид, он ҳам бошад дастгирии ҷавонон ва саҳми фаъоли онҳо дар ҷомеа буд. ин нишон медиҳад ки сиёсати давлатии ҷавонон дар зери таваҷҷуҳи роҳбарияти олии давлату ҳукумат қарор дорад. ҳар нафаре ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Маҷлиси олӣ тамошо карданд ё ин ки шуниданд, ба худ як чизи наверо гирифтаанд. ҳар нуқтае ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ироа шуд, барои мо ҷавонон як роҳнамои хубе аст ки аз он истифода барем ва бо хизмати аҳлона дар рушду нумӯи кишвари азизамон саҳми муносиби худро гузорем. ташаккури зиёд. Воқеан ҳамин аст. мо агар аз таърихи гузаштаи худ медонем, ҳамеша дифоъ мекунем аз арзишҳои милливу давлатӣ ва манфиатҳои давлату миллат, ҳам дар фазои худӣ ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ. умед аст ки аз ин ҳам зиндагии мо беҳтару хубтар мегардад ва иқтидор таҳкими истиқлоли мо, ваҳдати мо бештар мегардад. барои суҳбат ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Сино Исмоилов, мутахассис аз Раёсати таҳлил ва ояндабинии сиёсати хориҷӣ, Маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. барномаи Субҳи Тоҷикистон идома дорад.